ассалому алайкум бародаро. имрӯз мо дар фурудгоҳи хуҷанд қарор дорем. ба касоне ки чиптаҳои ҳавопаймо лозим бошад, фарқ надорад аз Москва ба Тоҷикистон ё аз Тоҷикистон ба Москва, Кӯлоб, Қурған, Душанбе, Хуҷанд ба тамоми ҷо чиптаҳоро дар мобайни 5 минут гирифта медиҳем бародаро. Авиакасе мо бародаро аз ҳама авиакаси арзонтарин мебошад. нисбат ба дигар авиакасаҳо мо дар болои чиптаҳо фоизи худамонро намегузорем. бефоиз бо нархи худаш барои шумо пешниҳод мекунем. номерҳои ватсапи мо дар рӯи экран бародаро ва фақат номерҳои ватсап кор мекунад. марҳамат бародаро, нависетон чиптаҳои шуморо гирифта медиҳем. ана бародаро, канали Хоҷи Аъло билета гитем. мана мо весмишокой меспурим айко худохоҳ мебуравим Хуҷанд ба Санкт Петербург Хуҷанд билето арзон. айко дигаош ба дида айко 100-200 фарқаша бефиребу бенайранг бачаҳои хуб